салом дӯстон, айни замон дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорем, шаҳраки Сомониён. Аз ин тараф бозори Давлати Зафар, дар ин ҷо бошад мактаб, дар наздаш боғчаи кӯдакона ва дар назди бино дар ин ҷо масҷид асту манамин гардиши Сафина. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ҳафтум ошёнаи манамин бинои 10 ошёнага ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Дар ҳафтум ошёна қарор дорем. Манамин ҷои лифт бошад, лифтои аллакай овардагиам дӯстони азиз ба наздикӣ мечаспонанд ва худи хонаи фурӯшӣ. Се хонага бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат аст. Нархаш 360 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва иваз мешавад ба мошин. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд, аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед. Навормона шуғл мекунем дар ин ҷо. Даромадгоҳ, роҳрав, ҳамон, ҳоҷатхона, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷра. ин ҷо ҳамон. Дар ин ҷо ҳоҷатхона. ин ошхона дӯстони азиз, ошхонаи аҳамиятием ки аз байн тақсим кардагиану дар ин ҷо як ҳуҷраи иловагӣ ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. Шумо метавонед хонаро харидорӣ карда ин деворро чапа кунед, мебинед ки ҳам хел монеша дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ноҳияи рӯдакӣ, шаҳраки Сомониён, хиёбони Саъди Шайрӯзӣ, кӯчаи Ҷавонон. Дар назди бино дӯстони азиз мактаб аст, боғчаи кӯдакона. Дар ин тараф бошад манамун масҷид мебошад дӯстони азиз. Ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад ва то маркази ноҳияи рӯдакӣ ҳам наздик мебошад. ин дуюм ҳуҷра. ин дуюм ҳуҷраи истиқомати дӯстони азиз. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷра. марҳамат дӯстони азиз, варианти беҳтарин аст фикр мекунем, бо нархи хуб фурӯхта мешавад. Дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка бино бо лифт мешавад дӯстони азиз. Бе лифт нест, албатта ки лифт мешавад, эҷозати таъмир ҳаст, мардум аллакай зиндагӣ дорад. Марҳамат, бо барқ ва об таъмир мебошад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаем. барои реклама ба рақамҳои 037 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё Telegram муроҷиат кунед. Та боздид, барои кор, худо нигаҳбон.